дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмии назариявӣ дар мавзӯи механизмҳои молиявию қарзӣ татбиқи ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳошияи ташаббусҳои пешвои миллат баргузор гардид. Дар чорабинӣ намояндагони сохторҳои дахлдори ҷумҳурӣ ва устодону кормандони донишгоҳ иштирок намуданд. роҳбарияти донишгоҳ дар ифтитоҳи ҳамоиш аз сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакат ёдовар шуданд. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ин таъкид намуданд, низоми молиявии бонкии кишвар ҳамчун омили муҳими рушди иҷтимоию иқтисодии тоҷикистон бояд ба афзалиятҳои кишвар ва ба манфиати ҷомеа равона шуда, барои бо сармоя таъмин намудани соҳаҳои воқеии иқтисодиёт, ҳавасманд гардонидани соҳибкорону тоҷирон ва умуман баланд бардоштани фаъолнокии иқтисодӣ дар ҷомеа, ташкили ҷойҳои корӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ хизмат намояд. пешбурди оқилонаи сиёсати молиявӣ ва мӯътадилии он дар ҳама давру замонҳо омили асосии устувории давлат мебошад. яке аз ҳадафҳои асосии стратегии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз саноаткунонӣ бо суръат ба ҳисоб меравад ва мо дида истодем ки бо дастгириҳои бевосита ва ташаббусҳои бевоситаи асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз масъалаи молиякунонӣ ба воситаи ташкилотҳои қарзӣ, ба воситаи қарзҳои гуногун, ба воситаи инструментҳои молиявӣ ва тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат роҳандозӣ гардидааст ки ин яке аз роҳҳои самаранок татбиқ кардани ҳадафҳои стратегӣ дониста мешавад. дар кори конференс коршиносони соҳаҳои гуногун аз ҷумла иқтисодшиён, худшиносон иштирок карданд ки барои пешрафти иқтисоди миллӣ, барои пешрафти хоҷагии халқи мамлакати кишвар фикр мекунам як заминаи муҳими илмиро фароҳам меорад. ҳадафи асосии баргузории чунин конференсҳо татбиқ кардани ба ҳам овардани илм бо амалия, коркард кардани механизмҳои асосии сармоягузорӣ ба соҳаҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ ва ба ин восита ҳарчи самараноктар гардонидани рушди иқтисоди миллӣ ва махсусан иқтисоди воқеӣ дониста мешавад. ҳамзамон дар ҳамоиш баромадкунандагон дар мавзӯъҳои тафаккури географӣ ва нақши он дар фазои муносибатҳои геополитикӣ, низоми андозбандии соҳибкорони инфиродӣ ва нақши онҳо дар иқтисодиёти кишвар, роҳҳои густариши саводнокии молиявии аҳолӣ ва таъсири он ба рушди фаъолияти ташкилотҳои қарзӣ, рақобатпазирии иқтисодиёт, омилҳои таъсир ва самтҳои баландбардорӣ баромад намуданд.